мавсими 11-уми лоиҳаи бузурги футбол ба назди шумо меояд оғоз шуд. тӯли ин солҳо лоиҳа наздик ба 120 000 кӯдаку наврасро фаро гирифт. дар маросими ифтитоҳи мавсими нави лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд, ки дар шаҳри душанбе доир шуд, беш аз 300 кӯдак ширкат намуд. дар маросим директори лигаи футболи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон, мураббиёну доварон ширкат намуда ба иштирокчиён дар мавсими нав муваффақият таманно намуданд. чун анъана лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд дар ду марҳила дар тамоми минтақаҳои кишвар баргузор мешавад. дар марҳилаи якум шумораи номаҳдуди дастаҳо метавонанд иштирок кунанд. 12 дастаи беҳтарин дар 3 категорияи синну сол байни кӯдакони то 7, 9 ва 11 сола ба даври ниҳоӣ роҳ меёбанд. ҳадафи асосии лоиҳаи лигаи футболи кӯдакону наврасони тоҷикистон футбол ба назди шумо меояд бедор намудани муҳаббати кӯдакон ба футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим мебошад. ёдовар мешавем, ки конфедератсияи футболи осиё лоиҳаи футбол ба назди шумо меоядро яке аз беҳтарин лоиҳаҳои оммавӣ, намунаи баргузории мусобиқаҳои футболи оммавӣ дар қитъаи осиё эътироф кардааст.